телефону смартфонҳо дар Тоҷикистон қимат мешаванд. Нархи телефонҳои мобилӣ ва смартфонҳо дар бозори Тоҷикистон аз моҳи июли соли равон афзоиш меёбад. Сабаби аслии ин тағйирот 20% ҷорӣ шудани боҷи гумрукӣ барои воридоти телефонҳои мобилӣ ва смартфонҳо мебошад. Дар асоси қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба тазвиб расидааст, аз 1 июли соли 2025 меъёри боҷи гумрукии воридотӣ барои телефонҳои мобилӣ ва ҳушманд 20% муқаррар карда мешавад. То имрӯз ин нишондиҳанда ба 0 баробар буд ва ширкатҳои воридкунанда аз пардохти боҷи гумрукӣ озод буданд. Тибқи иттилои расмӣ, ин қарор бо мақсади танзими воридот ва афзоиши даромади бюҷет қабул шудааст. Бояд гуфт ки ҳукумати кишвар аз моҳи июли соли 2024 имтиёзи гумрукиро барои воридоти телефонҳо бекор карда буд ва акнун боҷи расмӣ 20% татбиқ хоҳад шуд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди боғун ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.